Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба канали Knockout TG. Дар навори имрӯза санаи баргузории ҷанги навбатӣ Азам Ғафуров ва саперникаш маълум шид. Анис Чилаев рӯзи 25 июн ҷанги навбатӣ худша баргузор мекунад. Дар ягон ҷо ба ҳузур шита лайк, подписатсия кардана зер кунед, мо боша видеоролика сар мекунем. Рафтем. Расман ҷанговари тоҷик Азам Ғафуров санаи 28 августи соли ҷорӣ дар турнири навбатии ACA 127 ки дар шаҳри Краснодар баргузор мешавад, бар зидди Микаэл Силандер ҷанг мекунад. Микаэл Силандер ҷанговари финляндӣ мебошад. Рекорди касбии ӯ 28 ва 12 дастручни победа дорад. Рекорди Азам Ғафуров дар ACA 12-0 мебошад. ӯ дар карьераи худ 3 нокаути техникӣ, 1 самбишн ва 8 ғалаба бо қарори доварон дорад. Хотиррасон мекунем ки бори охир Азам Ғафуров дар турнири ACA 118 ба ҷанговари бразилӣ Луис Энрике бо қарори доварон шикаст хӯрда буд. Худи ҳозир Азам Ғафуров дар Тоҷикистон таҳти роҳбарии Раҷабалӣ Баёнов машқу тамрин кардааст. Ба бародармон Азам Ғафуров ғалабаи дастручниро орзумандем. Асос бе ҷароҳат ҷанга пушти сар карданай. ба фикри шумо Азам Ғафуров ғалабара ба даст меёра ё не? ҷавобтона ҳатман дар комментария нависен. мо боша давом метем. ҷанговари дигари тоҷик бародармон Анис Чилаев ки дар промоушени Top Dog баромад мекунад, рӯзи 25 июн ӯ ба октагон бармегардад, то ки мухлисони худша бо баромади худ хирсанд кунад. Анис Чилаев бо рекорди 2-0 бар зидди Гази Магомедов бо рекорди 1-0 дар турнири навбатии Top Dog 9 баромад мекунад. хотиррасон мекунем ки Анис Чилаев дар ҷои якуми вазни нимсабук қарор дорад. Анис ягона ҷанговаре ки бо ду рақиби сахти худ ягон зарбаи шадид ба тарафи худ иҷоза додагӣ нест. ӯ дебюти худша дар Top Dog 6 баргузор кардагиаст ки дар раунди дуюм мотиватори Помириро нокаут кардагиаст. аз ҷанги дуюмша бошад дар Top Dog 7 бар зидди Рамазан бо лақаби Камазист шикаст додагиаст. суханҳои Анис Чилаев оиди рақиби навбатии худ. ҷанги хубу хотирмон мешавад, ма боварӣ дорам. این دفعه همه خیل بریدن در کار که دیگه یگان کس شبهه نامزد رقم یک نکنه. 3-0 میکنیم و برای چاله مبارزه میبریم. خدا خواهد چاله را میگیریم. خاطررسان میکنیم که مسابقه Top Dog 9 روز 25 ایون در کریل سویتوی شهر مسکو ساعت 7 بگاه با وقت مسکو برگزار میگردد. پخش مستقیم این جنگ از کانال Top Dog در یوتیوب تماشا کرده میتونیم. با انیس چیلایف غلبه سوم آرزومندیم. خوب دوستان، اینها بودن خبرهای تازه از جهان MMA. лайк азер кардан ва дар канал обуна шидана фаромӯш накунед, чунки ҳама вақт хабарҳои ҷолиб ба мо пешкаштон мекунем. То видеоролики навбатӣ, хайр.